дар ноҳияи вахш бо ташкили чорабинии бузурги варзиши дави миллӣ ва веломарафон бо иштироки беш аз 1000 нафар доир гардид. Ин маъракаи оммавӣ дар доираи иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 марти соли 2007 дар бораи рӯзи дави миллӣ ва ба муносибати рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ки ҳамасола 23 май таҷлил мегардад роҳандозӣ шуд. дар чорабинии намояндагони ташкилоту муассисаҳо, омӯзгорон, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна, инчунин сокинони маҳаллӣ аз ҷумла наврасон, ҷавонон, бонувон ва калонсолон ширкат варзида масофаҳои гуногунро тай намуданд. фазои идона ва рӯҳияи варзишӣ дар байни иштирокчиён эҳсос мегардид, ки ин бозгӯи эҳтиром ва дастгирии оммавӣ аз арзишҳои солимии зиндагӣ мебошад. мақсади асосии баргузори дави миллӣ ва веломарафон тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҷалби ҷавонон ба варзиш ва таҳкими ваҳдату дӯстӣ миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа арзёбӣ мегардад. бояд гуфт, ки дар замони соҳибистиқлолӣ кишвар соҳаи варзиш рушд кард ва завқмандон дар ин бахш бештар шуду имкониятҳо васеъу дастовардҳо зиёд гардиданд. ин ҳама талошҳо баҳри муаррифии давлат дар арсаи байналмилалӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни сокинон равона шудааст. қисмати дуюми чорабинӣ, ки ба веломарафон бахшида шуда буд, махсусан таваҷҷӯҳи ҷавононро ҷалб кард ва бо шукӯҳу шавқи хоса баргузор шуд. дар поёни чорабинӣ иштирокчиёни фаъол бо сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. ташкил ва баргузории чунин чорабиниҳо далели таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат ба рушди варзиш, тарбияи ҷисмонӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар байни ҷомеа мебошад.